рамазон раҳимзода вазири умури дохилии тоҷикистон бо ҳамтои қирғизаш қашқар чунушалиев дар вилояти Боткан музокирот анҷом дод. раҳимзода ва чунушалиев таниш дар марзи тоҷикистону қирғизистонро баррасӣ карда барои амният дар навоии назди марзӣ созиш карданд. тибқи итлоияи вазорати умури дохилии қирғизистон, ҷонибҳо барои ташкили гурӯҳи муштараки оперативии тафтишотӣ ба тавофуқ расиданд, ки ба таҳқиқи қазия машғул мекардад. созиши дуюми вазирҳо ташкили гурӯҳҳои дидбонӣ бо шумули милисаҳои тоҷикистону қирғизистон мебошад, ки шабонарӯзӣ навбатдорӣ мекунанд. ин гурӯҳҳо ба таъмини амнияту тартибот ва кӯмак ба сокинони назди марзӣ машғул хоҳанд шуд. созиши сеюми вазирони умури дохилӣ ин муҷозоти гуноҳгорон мебошад, ки дар пайи чорабиниҳои оперативии тафтишотии муштарак муайян хоҳанд шуд ва нисбаташон қарори мунсифона қабул мегардад. феълан як ҳайати ҳукуматӣ ва парлумонии тоҷикистон дар ҷои ҳодиса қарор дорад. субҳи рӯзи 15 март маҷлиси намояндагон баён доштааст, ки масъалаи марзи тоҷикистону қирғизистон яке аз масоили ҳасос аст ва махсусан баъд аз он ки онҷо ҳамватани мову шумо қурбон шудааст. палатаи поёнии парлумон таъкид кардааст, ки дар баробари комиссияи ҳукуматӣ чанд рӯз аст, ки вакилони маҷлиси намояндагон аз ҷумла Шамсинзода Мавзона дар ҷои ҳодиса қарор доранд ва дар паҳлӯи мардуми Исфара масъаларо пайгирӣ менамоянд. сарраёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон шоми 14 март бо нашри як изҳорот вазъ дар марз бо Қирғизистонро мураккаб хонд. дар пайи ин танишҳо аз тири марзбонон ва шаҳрвандони Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳалокат расида, чандин нафар маҷрӯҳ шуданд. теъдоди тоҷикистонёне, ки бар асари сангзанӣ аз ҷониби Қирғизистон маҷрӯҳ шуданд, даҳон нафар арзёбӣ мегардад. вазорати тандурустии Қирғизистон шумораи шаҳрвандони осебдидаи ин кишварро дар танишҳо 3 нафар гуфтааст.